ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯза мавзӯъ аст дар бобати индекс астатки. Яъне ин индекс астатки бисёриҳо дар ҳамин мавзӯъ бигем танқисӣ мекашанд ва намедонанд чӣ гап шуда. Борушон аксияда меғалтанд ё ин ки вазн рад кунем мегӯянд дигар услубиҳо аст. Хуб, яъне ин масъалаи ҷиддӣ аст. Яъне ки дар ин ҷо Wildberries барои мо пешниҳод мекунад, яъне скидкаи хеле вазин медиҳад, ки мо дар ӯ нарх агар фурӯш кунем, мо минус мефурӯшем. Дем момент яъне мегӯяд, ки мақсад возвратш ки 50% аст скидка қатъӣ. Яъне дар ин ҷо мо чӣ возврат мекунем, яъне логистика 50% скидка мешавад. Дар ин ҷо мо биткам мебинем. Яъне ҳама тарафа барои мо чӣ маҳдудият ҷорӣ карда мешавад. Яъне аз ин ҳолат баромадан даркор. Барои баромадан мо бояд ки пешакӣ расҳод гирифтан даркор аст, ки маҳсулоти мо дар индекс астат кардан, яъне ки нағалтад. Яъне барои индекс астат кардан, яъне ду нав аст, ду нави даромада дидан аст. Якам медорем, яъне управление остатками. Дохили ҳамин управление остатка медорем, онам хеле баром меброяд ҳамаш. Яъне дар ин ҷо барои индекс остатка кардан, Excel скачат кардан, отчёт учёт кардан хеле вақт мегирад. Аммо манам як инструменте ҳаст, ки индекс остаткаи моро яъне нишон медиҳад. Хуб, яъне мебинем дар ин ҷо индекс остатка чӣ хел аст. Яъне дар ин ҷо аст високий. Яъне дар фурӯши рафта истодаам дар ин бобат проблема нест. Баъзе моментҳое ҳаст, ки ҳозир дар дигар магазин нишон метавонам. Дар ин магазин ин ки ягон маҳсулоте, ки вайш паст бошад, нест. Хуб, боро шумо нав мебаред ё кӯҳна будагин, аз 2 сентябр ин қонун баромадагӣ аст, ки агар шумо ҳамин остаткотро назорат накунед, яъне чӣ мешавад, чӣ ки гуфтам дар боло, возврат ё ки дигар кор. Ман дар дохили дигар магазин ворид мешавам. Хуб, боз як дақиқа. Дар дохили дигар магазин ворид мешавам. Дар ин ҷо яъне ки метавонем ба ин восита ҳам бинем. Дар ин ҷо ҳам хеле нишон медиҳад индекс остаткаро, управление остатками ва индекс остатки. Мо метавонем ба воситаи ин ҷо ҳам бинем, ки кадом бор, кадом маҳсулоти мо, яъне ки чӣ низкия ё ки средния ё ки високия. Хуб, яъне бинед бародари азиз, ман ҳамин тул аст, мисоли пардаштори ҳаст. Хуб, яъне якташ високия, як ҳамин талабот ҳаст, аммо чӣ остатка надорад. Айнош низкий аст, яъне ки ино остатка доранд, яъне бо ин маҳсулотҳо якчанд донаи вай мондаги шояд ё возврат бошад, шояд ягон чӣ бошад, ки дар склад хованд, ҳеҷ кас намехараш. Аз ҳамин лиҳоз, яъне ки ман ҳамин низкида ғалтид бояд чикор кардан дар кор, инҳоро гирифтан дар кор аст. Агар нагирем, яъне ки аз ин ду вариант мешавад, ки ба нархи паст ё ин ки возврат бо 50% скидка қатъӣ. Мода на иш вигидне, на иш вигидне, яъне арзонтар кунем, як нархи соз кунем, ки самовико кунем, ки рейтинг магазина мо чӣ боло барем. Хуб, ин якум тарзи даромадан дидан индекс остатка, дуюм тарзи аналитика. Хуб, баъди аналитика медорем отчёты, баъди отчёт мерем поён. Отчёт об удержании, яъне ворид ҳамин отчёт мешавем. Дар ин ҷо мо мисол метавонем, ки удержаниёнам бинем, ки мисол то ҳозир ягон удержание вай ҳаст ё нест. Нест. Ман охирон пункт индекс остатки ворид мешавем. Дар ин ҷо яъне ки ин хел аст, ки ин ҷо Excel скачат мекунем, яъне дасти ҳисоб мекунем ба воситаи яъне Excel формула расчётш ҳастай. Яъне индекс остатки, яъне чанд қа товар дорем, равно 1 минуси мисол дар қавс 1/2 тақсими яъне 365 рӯз мекунем. Расшифровка ҳамаш ҳаминҷо дар чӣ пулра кардан навистагӣ аст. Метавонем, ки агар касе вай кунад, метавонад истифода барад. Агар не, барномаи ройгон аст, яъне ин хизр ба таври автоматӣ барои мо ҳисоб мекунад. Чӣ хеле ки ман гуфтам, мо IT специалист мехоҳам, ки ҳамаи кори ман бояд автоматизирован бошад. Ба ҳамин хотир медорам дохил бо индекс остатки дар ин ҷо ҳамон чизе, ки дар он ҷо дидем, дар ин ҷо сайр загружат мешавад. Медроем, мебинем. Хуб, яъне ин низкиш безеб аст. Яъне мо средний надорем. Средний агар бошад, яъне бо тестар кор кардан дар кор аст, ки яъне високӣ шаванд, високида ки бошанд, високӣ ягон проблема намешавад. Аммо низкида ки бошанд, ин ҷо уже аллакай фикр кардан дар кор, ё инҳоро ягон хел фурӯш карда рафтан дар кор, то возврата, то удержан, то дигар чизе ки дар боло зикр кардам, ё ин ки қатъи инҳо чӣ хуб кор кардан дар кор аст. Хуб,
باز ягон магазин дигара доро мебинем, дар онҷо средний дошта боша агар чӣ барои мо хеле хуб мешавад. дӯстони азиз, яъне дар яке аз магазинҳо бинед ҳар се момент ҳаст. Мо метавонем ки високиша адел набинем, яъне бо ино мо кор кардан масъала баъд нест. Манам хел тренд я сирх меша як савз, яъне ки ҳамин савз чиза боло рафтан мегирад, яъне ин ба таври автоматӣ ай низки меброяд. Яъне ки средний да бошад, ман средний да бошад агар високиро мекушем, средний да бошад, среднийра бинед, яъне сирх шуда рафта истодааст, яъне ки ҳамира ё сезонуш бучидеста, ё ин ки хайпш бучидеста, ё ягон моменти дига дорад ки ҳами дига дар чӣ диққати мардум неста. Ба ҳамин хотир яъне ки уже меғалта индекс астат карда меғалта. Ба ҳамин хотир бояд ба ин кор кардан дар кор тезтар аз ҳамин чӣ положение биромадан дар кор. Средний мисол средний високиро обрат мекунем, мемонем тоқа низкиро, яъне низки бинеда високиро обрат мекунем, низки бинед мана ҳозине полотенца уже вайшда истодааст, савзша истодааст яке аз ин боро, яъне ин якчанд рӯз пас аз ҳамин вай мебарад, барое ки сезони ҳамин сар мешавад. Ба ҳамин хотир уже камтар дигар уже 2 октябрда ба фикрам ки уже ҳамин индекс астат кам мебарад. Ба ҳамин хотир яъне манам аналитикҳо кори моро чӣ чанд қадар сабак мекунад. Дар ин ҷо ҳаст мисол пункти сезон, дар ҳамин сезон мисол мега ки сезони ҳамин борите чанд рӯз пас чӣ сар мешавад, ҳаминорам чӣ ба қайд мегирам. Ба ҳамин хотир назорат кунем боротона мақсади асосии ҳар як тиҷораткор гирифтани фоида аст. Ба ҳамин хотир манам ин моментҳоро назорат кунем ки чӣ насӯзем. вазифаи ҳар як соҳибкор гирифтани фоида аст. хоб дӯстони азиз, ногуфта намонад, барои ин барномаро агар касе ки номуша намедонад ё ин ки установка карда наметавонад, марҳамат занг занед ба рақами 926 926 946 ё ин ки офиси мо биед, мо ба шумо кӯмак мерасонем. Ин барномаро назм мекунем, ройгон аст барнома. Ба ҳамин хотир агар касоне ки бачаҳо бошанд онҷо да ягон чойпилишон битем метиҳем, натиҳем ҳеҷ гап нест. яъне ман ин барномаро назм мекунем ва шумо чӣ назорат карда мегардем. Чунки ғайр аз ин барнома кам аст инструментҳое ки индекс астат кард дар дохили худи магазин ба мо хубтар беҳтар нишон диҳад. алло нигаҳбонатон, ба ҳаматон барои кор муваффақият.